ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали ЮРИСТ. Инак шурӯъ мекунем видеои навбатира. Барномаи имрӯзаи мо дар як мавзӯъ каме суҳбат кардан ва баъдам ба саволҳое ки ба мо равон карда буден ҷавоб додан. Дар мавзӯе ки ҳозир мо суҳбат мегзаронем, дар ин мавзӯъ бисёри нафаро саволҳо қайд мекунанд, пешниҳоди мо мегардонанд, лекин мутаассифона дар иҷа як чиза фикр намекунанд ана ҳамун шахсиятҳо. ҳозир мо ба ҳамво мефаҳмонем чизеро ки ӯҳо фикр намекунанд. Савол оиди ҳамин мешавад ки оё аз Россия ба ҷумҳурии Точикистон омадан мушкилӣ дорад? Аз Россия ба ягон шаҳри дигар сафар кунанд ва баъдан ба ҷумҳурии Точикистон дохил шуда метавонанд ё ин ки не? Мисол мегирем, агар савол метиҳанд ки аз Россия ба Узбекистон сафар кунем баъд ба Точикистон омада метавонем ё ки аз Россия ба Турсия сафар кунем баъд Точикистон омада метавонем ё ин ки не? Бародарони азиз, ҳар вақте ки шумо агар ҳамин ҳолатда қарор гирифтен ва агар ки ҳамин кирдора карданиам кишиден, шумо аввалан ҳамин фикра бикунен ки ба ҳар куҷое ки шумо сафар мекунен, оё сарҳади ҳамуҷа, парвозҳои ҳамуҷа ба ана ҳамин ҷумҳурии Точикистон кушода шудагӣ ҳаст ё ин ки не? Мисол мегирем, ана шумо агар аз Россия ба Турсия сафар кунен, парвоз кунен ва аз Турсия бигӯен ки Точикистон мебием, не ки дар иҷа мутаассифона шумо аз Турсия ба ҷумҳурии Точикистон омадан наметавонед, чунки сарҳадҳо ва парвозҳо байни Точикистону Турсия ҳоло маҳкамай. Ягона давлате ки танҳо парвозҳои доимиро ба Точикистон кушода кардагиай и Дубай. Байни ҷумҳурии Точикистон ва Дубай рейсҳо ба мисли пештара кушода шудагианд. Ва дигар ҳар куҷоеро ки шумо қайд мекунед ки ба воситаи ана ҳамун давлати дигар мо ба ҷумҳурии Точикистон дохил шавем метавонем ё ки не, мутаассифона шумо наметавонед дохил шуда, чунки ӯ сарҳадҳо, ӯ парвозҳо ба Федератсияи Россия танҳо алоқамандӣ дорад, танҳо ба Россия кушода кардагиай. Мисол, Россия ба Турсия кушода шудагиай. Шумо метавонед ба Турсия биренед, не ки ай Турсия ба Точикистон омадан наметавонед. Ва боз як чизи дигаро қайд мекунем ки мисол мегирем парвозҳои доимӣ байни Точикистону Дубай кушода шудагиай ва мардум фикр мекунанд ки аз Точикистон ба Дубай равану аз Дубай ба ҳар куҷое ки хоҳанд рафта метавонанд. Вале мутаассифона ирам ғалатай, бародарони азиз. Ҳар давлате ки бо Дубай парвозҳои худша кушода кардагӣ бошад, шумо метавонед ки ба Дубай сафар кунед, ба ана ҳамун давлатҳое ки бо Дубай аллакай парвозҳош кушода шудагиай, ба ана ҳамун ҷоҳо сафар кунед. боварӣ дорам ки бародарони азиз аз фаҳмондагиҳои мо хуб фаҳмиден ва ана ҳамин саволҳо хоҳиш мекунам ки дигар натен ҳамин видеоро тамошо кунед, хушрӯ мефаҳмед ки чӣ хел ва аз куҷо ба куҷо парвоз кардан мумкин ай ва ба куҷо парвоз кардан номумкин ай. Шурӯъ мекунем аки хондани комментарияҳоро. Садои ҳақ тиҷей нависай. Ассалому алайкум акай Сорбон. Мо рафтем ФМС, патентмона проделит кардан. И чӣ хел мешавад? Ҳамин комментарияи мара бихон. То 15 сентябра регистратсия кардани мигрантҳо озод буд, вале патент супоридан ҳатмӣ буд ва баъд аз 15 ба фикрам ки ҳатмӣ ай. Ба гапгапи мардум ҳоло як гапае ки гӯё ки аз 15 сентябр бо то 15 декабра ҳамин чиза дарозтар мекунанд, лекин ҳозирашда и чиз асос надоранд. Ба умеди и гап нашавен ва патентҳои худтон аз сумша супоридан бигирен, чунки агар ки и фармон наброя ва и қарор наброя, мумкин баъдан шуморо ҷаримаи калон кунанд ё ки ба ҳамин восита депортатсиятон кунанд. GF навистай. Салом акай Сорбон. Агар граница нарафта регистратсия кардагӣ бошад, депорт мезананд ё ин ки не? Бачаҳои тоҷикон мекунанд? Пешакӣ раҳмат.
ҳозир ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки границаҳо маҳкаманд, сарҳадҳо маҳкаманд ва ба сабаби маҳкам буданашон Федератсияи Россия худаш иҷозат додагияе ки граница пересекат накарда регистратсия кунен иҷозата, яъне ки границану рафта метонен регистратсия кунен. Шодӣ Саидов нависай: ака мо ба Тоҷикистон мерем, ба мора депорт намекунанд, барое ки бисёри одамо мегӯянд ки одамое ки Тоҷикистон мераванд дига омада наметавонанд, барое ки визашона қулф мекунанд. Ҳамин гап рост боша? илтимос ҳамира ҷавоб бигӯед. Дар як ҳолат метавонанд шуморо ихроҷ кунанд аз ҳамун Федератсияи Россия, яъне ки депортатсия як ҳолата карда метавонанд. Вақте шумо то ана ҳамин ҳолат беҳуҷҷатгузорӣ дар уҷа гашту гузор мекунед ва айни омадантон ин чизҳо маълум мешава ба ҳукумати ҳамун Федератсияи Россия, яъне ки ба ҳукуматдорони ҳамуҷа маълум мешавад, дар ин ҳолат мумкин аст ки шуморо депортатсия кунанд. Шахсоне ки беҳуҷҷатгузорӣ мегарданд ва шахсое ки агар то ин дам патент пулишона месупориданд, регистратсия мекарданд, умуман ҳама ҳуҷҷатгузориҳошон 100% буд ва ёра депортатсия намекунанд. Одил нависа: ягон гуна регистратсия ё патентро аз байн намебаранд. Русия навёфт чашмаи фоидаро, агар дар вақташ патентро насупорӣ ба дарға мекунанд. Аз ҳисоби муҳоҷирон миллиардҳо фоидае ба даст меоранд. Албатта ин бародармон дуруст қайд кардай, морам тарафдори ҳамин гап ки муҳоҷирон патентҳои худшона супоридан бигиранд, ҳар ҳуҷҷатгузорие ки ҳаст ҷобаҷогузорӣ кардан бигиранд, чунки ба ҳамин воситаҳо баъдан метавонанд депортатсия кунанд. Ҳусниддин Баҳронов нависай: акай Сорбон, салом алейкум, як савол дорам, ҷавоб диҳед. Дар почам оҳан дорам, лекин аблава гаран кардесай, чӣ хел кунам ки ман озод шавам? Ҷавоб диҳед. Аммо дар почат оҳан мондагӣ бошӣ, ба фикрам ки та оператсия кардагӣ ва қағозҳои ҳамун духтурта ту мегирӣ, ба военкомати ҳамун ноҳиятон мерай, ба ту ваени билети нигодни ҳуҷҷатгузорӣ карда торӣ мекунанд. Яъне ки аллакай туда як ҳуҷҷати нигодни метияна дар ҳамун қайди военкомат тра нигодни мегзаронанд. Ҳасан Азимов нависай: салом алейкум ака, шунидем ки роҳҳо бо поезд ҳуй мешавад, рост бошад? Ҷавоб диҳед. Бародари азиз, ба ин рӯзо морам бисёр чизо мефаҳмем, лекин ҳар як ин гапҳо асос надоранд. Ҳоло дар бораи кушодашавии поездҳо ба дигар давлатҳо ягон маълумот ё ягон ахборот шидагӣ нестай. Маҳмадиев нависай: ассалому алейкум акай Сорбон, пешакӣ раҳмат барои ҷавоб додантон. Гӯянд ки ман 3 сол шуд ки без патент, без регистратсия будам. Дар вақти карантин қонуни документ баромад, ман документ кардам. Агар ман Тоҷикистон равам ба чартерни рейс ё ин ки баъд аз кушодашавии раҳо равам, ман депорт мешавам ё ин ки не? Ҷавоб диҳед ки муҳим аст. ҳозир мо дар инҷа қайд кардем ки беҳуҷҷатгузорӣ гаштугузор кардан аллакай яке аз ҳуқуқвайронкуниҳои ҳар кишвар ба ҳисоб меравад. Як мисол меорам ҳозир ба шумо. Агар шуморо бе документ меқапанд дар Федератсияи Россия ва ҷариматон мекунанд, ё ки ҷаримаро пардохт намекунем, ба шумо муҳлат месупоранд, ба ҳуқуқвайронкунӣ роҳ метиҳанд, ва ё ки дар ҳолати бе документ шуморо меқапану ба шумо 10 рӯз 15 рӯз вақт метиҳанд ки аз Федератсияи Россия баромада рав, яъне ки депортатсия мекунанд. 10-15 рӯз вақтон метиҳанд ва агар дар тӯли ҳамин қадар вақт шумо ки мисол аз Федератсияи Россия берун нашен, дар ин ҳолат аллакай делаи ҷиноятӣ мешавад, яъне то ин дам ҳуқуқвайронкунӣ мешид ва аз ин баъд ба ин кор роҳ додан ҷиноят ҳисоб мехӯрад. Ба ҳамин хотир ман фикр мекунам ки ва коре ки худат қайд кардӣ, мисол 3 сол бе документ гаштаӣ, бояд тра вақте ки дастгир мекардан ё ки агар дастгирит кунанд, ба ту муҳлат метиҳанд ва барои депортатсия шидан иҷада 90% боварӣ ҳаст ки депортатсия мекунанд дар хеле ҳолатҳо. Барои ҳамин бародарои азиз, ҳамун 1 сум 2 суме ки кор мекунед, мақсад ҳамура ба ҳар хеле роҳҳои дигар сарф кардан лозим нестай, ҳуҷҷатгузориҳои нағз кардан дар кор, то ки дар уҷа озод гаштугузор кунед, аз пай як бурда нони хитон бишена, дам ба дам шуморо коркунои органи уҷа ғамтон натиҳанд ё ки бурда маҳкамтон накунанд ё ки таҳдидҳо накунанд. Ба ҳамин хотир дар ҳар ҷое ки фаъолият мекунӣ ё дар ҳар ҷое ки зиндагӣ мекунӣ, бояд ба қонуну қоидаи ана ҳамуҷа зиндагӣ кунӣ ва қонунҳои давлати ҳамуҷаро риоя кунӣ. Амонов нависай: салом алейкум ака, барои интихобот каме маълумот медодем. Барои интихобот мо видео кардагем, пурра дар бораш гап задагем, дар омада дар канали мо видеоҳои пештарамона як аз назар бигзарон, ҳамаша дар уҷа мо қайд кардагем бародар.
тамошобинони гиромӣ видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар боша саволтона ба мо равон бикунед ва дар канали ЮРИСТ обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд мо ва шуморо нигаҳбон бошад.